Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хуба, бародарои ҷон. Имрӯз чӣ хеле мебинед, 13 август ва курси имрӯзаи мо то ҳол, бародарои ҷон, 1000 рубл 164 сомон, яъне ки 10 дирам кам шудааст, 164 сомону 50 дирам ва дар як хел ва дар дигар бонкҳо бошад, 164 60 дирам ҳамон хел истодааст 1000 рубл. Чӣ хеле ки мебинед, доллар дар бонки Эсхата 10,2, евро бошад 10,45. Алиф бонк, Спитамен бонк, дар ҳамаш курс як намуд истодааст, бародарои ҷон. Дар як дар Спитамен бонк нишон додааст 1000 рубл 155, неки, бародарои ҷон, 1000 рубл 164, 55 нест, иҷа хато шудагия. То ҳол 1000 рубл 164 истодааст.